президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп аз Русия тақозо кард, ки ба оташбаси 30 рӯза розӣ шавад ва таҳдид намуд, ки дар сурати рад шудани ин пешниҳоди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо таҳримҳои иловагӣ рӯбарӯ мешавад. Ин ҳушдор дар ҳоле садо дод, ки Москав дар ҷабҳа ба пешрафте даст меёбад. Трамп дар баробари хабарнигорон дар Кохи Сафед рӯзи 12 март аз ҷумла гуфт: Русия роҳи дигаре ба ҷуз оташбас надорад. Агар зарур шуд, мо таҳримаш мекунем, вале бовар дорам, ки кор ба онҷо намерасад. Трамп афзуд: аз лиҳози молӣ мо қодирем даст ба амали бисёр нороҳаткунандае занем, ки барои Русия харобиовар хоҳад буд, вале ман инро намехоҳам, гуфт Трамп. Як рӯз пеш аз ин мақомоти Киев баъди музокираҳои 9-соата бо мақомоти Амрико дар Арабистони Саудӣ ба оташбаси муваққатӣ розӣ шуданд. баъди сари қудрат омаданаш дар моҳи январ Доналд Трамп дастёбӣ ба сулҳ дар ҷанги Украинаро як ҳадафи муҳимми худ номид ва ҳоло бо суръати зуд талош дорад мақомоти Москаву Киевро сари мизи гуфтушунид нишонад.